мо дубора ба дарахшинонӣ баромадем. ин бор маъракаи мо дар боғи ғалабаи пойтахт гузашта ба муносибати 29-солагии оҷонсии иттилоотии Азия-Плюс аст. ин маърака чӣ гуна гузашт? Биед бо ҳам мебинем. ба маъракаи ниҳолшинонӣ аҳли Кормандони гурӯҳи расонаҳои Азия-Плюс ҳамроҳ шуданд. ҳамагӣ мо тасмим гирифтем 29 бех ниҳоли сарв шинонем. ин рақамҳо рамзианд. медиа-гурӯҳи мо маҳз имрӯз 29 сола шуд. интихоби мавзеъ низ тасодуфӣ нест. Зеро имсол аз ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ 80 сол сипарӣ мегардад ва боғи ғалаба ҳамчун рамзи пирӯзӣ ва хотира аз ин қаҳрамонии гузаштагон интихоб гардид. фазои орому табиати дилфиреби ин мавзеъ бошад воқеан илҳомбахш аст. пештар Азия-Плюс дар ҷашни 26-солагии худ дар боғи ҷавонон ва соли гузашта ба муносибати 28-солагӣ дар хона-музейи устод Айнӣ низ ниҳолшинонида буд. медиа-гурӯҳи мо 29 сола шуд. 2 апрели соли 1996 аввалин варақаи таҳлилӣ-хабарии оҷонсии Азия-Плюс нашр шуд, ки минбаъд таҳкурсии ҳафтаномаи мустақил ва медиа-гурӯҳи бузургу ҳамқадами замон гардид. шинонидани ин миқдор ниҳол чун рамзи 29 соли фаъолияти софдилонаи оҷонсӣ дар роҳи таъмини ҷомеа бо иттилои саҳиҳ, дақиқ ва беғараз буд ва ҳамчунин ин иқдом кори муҳим барои ҳифзи муҳити зист аст. гурӯҳи расонаҳои Азия-Плюс ба роҳбарият ва кормандони боғи ғалаба барои мусоидат ва кӯмак дар ин иқдоми нек сипосгузор аст.